ташаккур. ҳаво гарм шудааст, а? бале. сомонаи Оила.tj лоиҳаи наверо пешниҳоди мо шумо мекунад. Тобистони тиллоӣ. беҳтарин истироҳатгоҳҳои дохилию хориҷӣ барои фароғати шумо, барои дамгирии шумо мо ба шумо пешниҳод мекунем. истед. ҳанӯз тамом нашудааст. ин лоиҳа ба шумо дар пайдо кардани мактаби беҳтарин барои фарзандонатон низ ёрӣ мерасонад. баъд бузаги ҷингилапу ба хона баргашту бидиду сомонаи Оила.tj тамоми лагеру истироҳатгоҳ, мактабу кӯдакистон ва ширкату корхонаҳоеро ки мехоҳанд корашонро равнақ бахшанд ба ҳамкорӣ дар доираи лоиҳаи тобистони тиллоӣ даъват мекунад. телефонҳо барои тамос, занг занед ва бо аудиторияи беш аз 1 миллион нафараи мо бипайвандед.